ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. дӯстони азиз, дар навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бухтар. Хулоса навора бо диққат то охир тамошо кунед. ман бовар дорам ки иншоалло ки маҳқултон мешавад. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки реклама кунед, яъне ки фурӯшенша, ҳатман дар ватсайп мо +7 906 095 56 86 кади дар ватсап суратоша ёки видеоша қати маълумотҳои пурраш роҳӣ кунед, реклама када иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. ва дӯстон, ба хотири миннати мо яктаи лайка бизанед, дар канал подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед. хоҳиш мекунам шерунар чанд қайки мисол метавонед ҳамин лайкҳои мисол видеои моро бисёр кунед, шутоби мода мотиватсияи хуб бута тамошо кунед. шерунар раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Вализода аз тарафи банияи Сафарали сеюм кӯча мебошад ва чорум хона. дорои 5.5 сотиқ заминаи дӯстони азиз, се дар хона ҳастай. оби свет мушкилӣ нест. нархи хонара 260 000 сомониш мега. боз гуфтагия бородори азиз ки муомилаи хуб ҳам дорад. оби свет мушкилӣ нест ва дар наздикияш балница, масҷид, мактаб қариб ҳастай. нархша гуфтем 260 000 сомонӣ. метавонед дар рақамҳои 985 75 75 68 тариқи номерҳои дастишон ва рақамҳои ватсапшон қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Бульёни Поён, яъне ки гуфтагии тарафҳои Дурахшон 1. 8 сотиқ заминаи дар хона светам ҳастай. ба қарибӣ гуфтагие ки обша мегзаронад. ду тарафи хона маҳкам дар хона зиндагӣ карда мешавад. нархша сарошна 100 000 сомониш мега. боз камтарагидия савдо дорад. ва дӯстон, гуфтагие ки дар наздикаш масҷиду магазину мактаб ҳастай. дар рақамҳои +7 рақамҳои растист ки ватсап дорад. рақамҳои 918 89 39 29 қади метавонед тариқи ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, рӯбарӯи бозори Кушониён, маҳаллаи Шодоб. дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. дӯстони азиз, 6 дар хона, якта таххона дорад, якто кухнӣ, 2 то бания, якто ҳоҷатхона. оби свет доимӣ ҳастай. мушкилӣ нест гуфтагиай. ва дар наздикии хона мактаб, балница, садик дар наздикии хона ҳастай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастанд. хоб дӯстони азиз, хона дуошёна ҳастай. якто таххона дорад, 6 дар хона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. оби свет мушкилӣ нест. нархша 700 000 сомониш мега. бородори азиз, хонара 3 минут камера кадаги метавонед бо диққат тамошо кунед. агар ки мисол хона 700 000 сомониш мега, бородори азиз, боз савдо мешавад гуфтагиай. рақаму барои тамос 915 35 99 55. рақами дастӣ, рақами ватсап дар як номер ҳастай. пайваст кадагиай метавонед дар рақамҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ноҳияи Варзоб, маҳаллаи Шодоб, рӯбарӯи бозори Кушониён. хоб дӯстони азиз, марҳамат метавонед занг бизанед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат дӯстони азиз, ранги ҳамин аккаунт телефона баракӣ биқапен, камераи хушрӯш кунед, 1-2 минут бурен дар ватсайп мо роҳӣ кунед. иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсайп мо барои реклама кардан 911 32 43 44. марҳамат дӯстон, дар ватсап ҳатман роҳӣ кунед. любое чиз доред, хулоса мошин, хона, замин, техника, любое чиз доред,
рекламаш мекунем. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, 4 июли мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленинский район. Духонага квартира хона дар дуюм этаж қарор дорад. Дом деэтажаҳай назди Эмбион гуфтагиай. аз бозори Сафина 600-700 метр дурай, ҳуҷҷатҳош ҳамаш сатҳфоиза ҳастанд. 34 метри квадратӣ ба ғайр аз балкон ва баня обши ҳамагӣ 50 квадратни метра гуфтагиай. ва яъне ки дар ҳуҷҷатҳош 34 квадратни қайд кардагиай, обши 50 квадрата дута сарай дорад. нарша 260 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомила дорад. марҳамат метавонед дар рақами рӯи экран дар WhatsApp рақамҳои дастиш муроҷиат кунед. اینا برادرو خونه فروشی اینا رو همه بیتون میشوزی فایدوی این دروازه جانب چهار کدگی زمین 10 به 48 обши زمین 4-8 قریب 5 сотиқ категория 6 این خونه ها این کچالکا موتور زدگی کار میکنم 800%. یکم خونه спальни خوابی خدم یکم خونه спальни خوابی خدم که میریم دیگه خونه ده اینو دیگه خونه پیچکا خونه میکنم اینجا سیم خونه هاشه مهمان خونه هاشه میده که کلای مرحمه اینه اینجا ده خیلی نوای بانیا توالت اینه خیلی دیدون خونه اینجا نوپزیش کسی که خریدارای مرحمه این آزگار رای کلون هم نشون میتونتون مقصد بینین توماچده 150 متر مکتب خواهی 300 متر دورای دکتر خونمونی 150-200 متر که با یکی چیه مقصد راهش دورای دور نیسته همش در پیش ماشود بوی 50 همینجا میگرده
дӯстони азиз, марҳамат, якто замини фурӯшӣ бо нархи арзон ёфтем, яъне ки аз тарафҳои Душанбе аз ноҳияи Рӯдакӣ. Замини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Зайнабобод. 3 сотиқ замина, якта хонаи временка дорад, срошна гуфтагиай фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. Об свет дорад, гирду атрофаш маҳкамай, нарша 120 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранамда +7 977 616 92 31 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари заминро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, яъне ки гуфтагием тарафҳои боғи Мир. Дар хона сохтагиай дар 7 сотиқ замин. Масоҳати заминиш калонай, дар хона сохтагиай нарша 150 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, метавонед дар рақамҳои рӯи экранамда 907 81 81 80 қади занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Ва дӯстон, агар шуморо аз куҷое ки хона ё ки замин дар кортон бошад, дар таги комментар бинависед, кофта ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. Зиндаву сарбаланд бошед. ва дӯстони азиз, инак ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, деҳаи Сабзавод. хона дар горгаз пеши холодильникҳои Зайнулло. Хона 8 сотиқ замин, 4 дар хона, подвал, 4 дар хонаи дигар, яъне ки дар дуюм этаж нотайёрай. Кришаи простой гирифтагӣ барои далши ремонт кардан. 1,3 метр фундамент кардагиай. Монолит рехтагӣ подвал, яъне ки якум этаж. Дуюм этажа монолит далши информатсия ба телефон хати. Хулас 8 дар хона дӯстони азиз гуфтагиай. Хона дар этажа 4 дар хонаш ҳозир бо хишти пухта сохтагиай. 4 дар хонаи дигар дар дуюм этаж. Нарша 430 000 сомониш мегӯяд. То хонара 9 километр, яъне ки ай тец дурай гуфтагиай. метавонед дар рақамҳои экранамда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирин эълон аст ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар хона дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, дорои 2 хона, 1 долон, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, 1 хонаи 3x3 ва навеси 10x3 об дора. ҳавли ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастанд, барои калона қариб мебошад. Нарша дӯстони азиз 160 000 сомониш мегӯяд дар хона ва дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 987 71 71 73 қади метавонед занг бизанед. 71 73 97 қади метавонед занг бизанед. дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигоҳбонтон бошад. хайр дӯстон.